дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд бо топ хабарҳои варзишӣ дар хидмати шумост. Рафтем. шояд ҳамагон донанд ки имрӯз мо дар кадом маврид ҳарф мезанем. аз ҳама мавзӯи муҳокимашавандаи кулли сомонаҳои интернетӣ ва тамоми расонаҳои иттилоотиву дигар васоити ахбори омма рақобати Ҳабиб Нурмагомедов ва охирин ҳунарнамоии ӯ дар UFC аст. мешавад ки мо ба қавле ҳамин мавзӯъро нодида гузарем. рақобати Ҳабиб Нурмагомедов то он ҳад пуреътибор буд ки ҳатто бузургтарин чорабинии варзишӣ Эл Классико дуюмдараҷа буд. ин андешаи ман нест, чун ба иттилои ширкати Google аз ҳама мавзӯи муҳокимашавандаи рӯзи шанбею якшанбе ин рақобати Ҳабиб аст. хулас Ҳабиб дар раунди дуюм Ҷастин Геҷро мағлуб кард ва зуд аз хотимаи карьераи варзишиаш дарак дод. агар ба Ҳабиб бовар кунем, пас мо дигар ягон маротиба рақобати ӯро нахоҳем дид. ӯ бо обрӯи баланд ва бидуни шикаст ин навъи варзишро тарк гуфт. 29-0. ин аст рекорди як бачаи оддӣ аз як музофоти Доғистон. баъди марги падар дигар Ҳабиб ба хулосае омад ки ҳама чиро тамом кунад, ҳарчанд дар айни ҷӯшу хурӯши ситорагӣ ва кор кардани миллионҳо маблағ буд, вале аз баъри ҳамаи ин гузашт. хулас меравем ба вокуниши бузургтарин чеҳраҳои ҷаҳонӣ ки баъди ғолибият Ҳабибро чӣ гуна дастгирӣ карданд ва чӣ андешаҳое доштанд. аввалин шуда размгари доғистониро рақиби азалии ӯ Конор Макгрегор табрик намуд. ӯ дар саҳифаи твиттери хеш бо чунин суханҳо душманашро дастгирӣ кард. беҳтарин ҳунарнамоӣ буд. бори дигар ҳамдардии худро ба ту ва аҳли хонаводаат барои аз даст додани падар баён мекунам. бо эҳтироми зиёд, оилаи Макгрегорҳо, навиштааст ирландӣ. легендаи бокс ва яке аз шинохтатарин варзишгари ҷаҳон Мени Пакяо ки тавассути шабакаҳои маҷозӣ бо Ҳабиб чандин маротиба якдигарро барои рақобат бо услуби бокс даъват карда буданд, навиштааст ки Ҳабибро барои ғолибият ва карьераи боварнокарданӣ табрик мегӯям. барои ман аҷиб буд ки ту чӣ хел карьераи варзишиятро хотима мебахшӣ. респект. Жорж Сен-Пьер, легендаи UFC ки барои Ҳабиб ва падараш орзу буд ки бо ӯ рақобат намояд, дар саҳифаи твиттераш навиштааст ки 29-0 ва рафтан аз варзиш замоне ки дар баландтарин хулаи он ҳастӣ. дигар чиро орзу кардан мумкин? бовар нокарданист. ин беҳтарин рақобат ва беҳтарин карьера буд Ҳабиб, гуфтааст Жорж Сен-Пьер. лекин донед ки агар Сен-Пьер хоҳад ки бо Ҳабиб разм намояд, бовар кунед Ҳабиб барои як бори дигар ба октагон бармегардад. Дэниел Кормие ё худ DC ки яке аз наздиктарин дӯстони Ҳабиб ба ҳисоб меравад, эҳсосоти худро дар мавриди Ҳабиб чунин гуфт: бузургтарин размгар дар таърихи UFC-ро табрик мегӯям. барои карьераи рекордӣ ҳеҷ гоҳ вақтҳои бо ту буданро фаромӯш нахоҳам кард. бародари ман 29-0 шикастнопазир ё мағлубнашаванда, навиштааст Дэниел Кормие. дар мавриди ҷанбасти карьера ва ғолибияти Ҳабиб дар охирин рақобат аз ҷониби беҳтарин размгарони варзишҳои MMA табрикот зиёд буд. акнун бубинед ки шахсони машҳур аз дигар навъи варзишҳову аз дигар соҳаҳо чӣ аксуламале доранд. теннисбози машҳури ҷаҳон Новак Ҷокович дар ба истилоҳ сториси инстаграми худ акси Ҳабиб ва падари марҳумашро гузошта ба он ишораҳои каф гуфтанро вогузор намудааст. Криштиану Роналду, дӯст ва ҳаводори Ҳабиб Нурмагомедов, дар шабакаи инстаграми худ акси Ҳабибро ки рӯи октагон баҳри падар мегирист гузошту ӯро ишора карда навиштааст ки табрик бародарам, падар аз ту ифтихор дорад. Златан Ибрагимович, ҳамчун як дӯстдори варзиши MMA низ акси хотимабахшии карьераи Ҳабибро гузошт ва навишт ки бо хости дилат кор кун. Станислав Черчесов, сармураббии мунтахаби Русия ки Ҳабибро замони рамзи варзиши Доғистону Русия ном бурда буд, дар саҳифаи иҷтимоии худ акси худу Ҳабибро гузошта навиштааст ки муборак бошад марди бузург, ту дар ҳақиқат фарзанди арзандаи падарат ҳастӣ. Владимир Путин, президенти Федератсияи Русия, баъд аз ғолибияти Ҳабиб дарҳол тавассути занги телефонӣ ӯро табрик намудааст. котиби матбуотии Владимир Путин Дмитрий Песков дирӯз дар як нишасти матбуотӣ гуфт ки президент бесаброна интизори рақобати Ҳабиб буд ва ҳангоми рақобат камкам асабиам мешуд. аз ғолибияти Ҳабиб Путин хуб истиқбол гирифт ва ҳатто зуд телефонро гирифта ба ӯ дар алоқа шуд ва табрик гуфт, гуфтааст Дмитрий Песков. хулас тамоми ҷаҳон мисле ба хотима бахшидани Ҳабиб ба карьера
карьераш омода набуданд. аз ин рӯ якбора баъд аз ғолибият аз ҷанбаси карьера дарак додан ҳамаро хайрон сохт. аз ин рӯ ҳамагон андешаи худро гуфтанд. акнун биёд дар мавриди ҷузъиётҳои дигари ин мавзӯъ ҳарф бизанем. шумо медонед ки ҳабиб бо пои шикаста бо геҷи рақобат кард. инро ҳама баъд аз рақобат фаҳмиданд, вагарна ин рақобат баргузор намешуд. Дана Уайт баъд аз рақобат дар нишасти матбуотӣ гуфт ки шумо медонед ки ҳабиб чӣ мушкилиҳоро паси сар намуд то мо ин шоми рақобатро тамошо намоем. ба ман нав гуфтанд ки ҳабиб 3 ҳафта пеш пояш шикаст ва дар беморхона хоб буд. 2 ангуш ва аз боло устухони пояш шикаста буданд ва инро ӯ пинҳон кард. инро ба ман дар вақти рақобат яке аз дӯстонаш гуфт, гуфтааст Дана Уайт, президенти ташкилоти размии UFC. легендаи рақобатҳои ММА ва беҳтарин размгар дар таърихи UFC Ҷон Ҷонс ки новобаста аз вазн ё сину сол мақоми аввали раддабандии размгарони беҳтарини таърихро ишғол кардааст, сараввал ҳабибро табрик гуфт ва мақоми аввали рейтинги мазкурро ба ӯ тӯҳфа кард. масалан бубинед ки ӯ дар саҳифаи инстаграми худ чӣ навишт: то замоне ки ман тоҷи чемпиониро дар вазни сангин нагирам, инро ба ту тӯҳфа мекунам. роҳат бубар чемпион. ҷонс ягона нафаре буд ки ҳабибро 2 маротиба дар саҳифаи хеш таҳният гуфт. ҳабибро барои карьераи ғайриоддиаш табрик мегӯям. медонам ки ӯ падараш ва миллионҳо мухлисони дигарро маҷбур сохт то аз ӯ ифтихор намоянд. бигзор худо роҳи ояндаи ӯро ҳамвор намояд, навиштааст Ҷон Ҷонс. аммо медонед ки баъдан боз Ҷонс дар мавриди беҳтарин будани ҳабиб баҳс барпо кард. салавар аз Дана Уайт ин низоъ оғоз ёфт. Дана Уайт баъди ғолибият ҳабибро беҳтарин размгари давру замон номид. ин чиз ба Ҷон Ҷонс сахт расидааст. ман акнун вазъияти Ҷонсро бароятон мефаҳмонам ва бубинед ки агар шумо дар ҷои Ҷонс мебудед, ба шумо низ ҳамин чиз сахт мерасид. Дана Уайт гуфтааст ки ҳабиб бузургтарин варзишгари давру замон аст ва ин ба Ҷонс сахт расидааст. ӯ дар ин маврид гуфт ки ман 15 маротиба чемпиони UFC шудам. ҳабиб бошад 4 маротиба соҳиби ҷоиза гардид. Дана Уайт бошад ҳабибро бузургтарин размгари давру замон меномад. вақте ман пурсо мешавам ки чаро маро истисно мекунед, онҳо мегӯянд ки бояд ман барои аз давру замони ҳабиб лаззат бурдан имконият бидиҳам. мутаассифона давру замони ҳабиб дар корномаи варзишии ман садди роҳ буд. агар ки ман ҳам 4 рақобат пеш барои ҷоиза мубориза мебурдам, имрӯз беҳтарин варзишгар будам. аммо мутаассифона онҳо танҳо рақобатҳои охирро баҳо медиҳанд, гуфтааст Ҷон Ҷонс. Ҷонс то имрӯз 28 рақобат гузаронида 26 маротиба ғолиб омадааст. як шикаст ки таърихи онро худатон ҳам медонед. хулас дар мавриди он ки дар UFC дар рейтинги беҳтарин варзишгарон ҳабиб бошад, Ҷон Ҷонс онро худаш тӯҳфа кард ва розӣ ҳам ҳаст. аммо мақоми аввали рейтинги беҳтарин размгари давру замонро дар варзиши ММА Ҷонс ба ҳабиб доданӣ нест, чун ӯ 15 маротиба дар чандин вазн чемпион шудааст. ҳабиб бошад 4 маротиба, вале ягона чизе ки ҳабиб бо Ҷонс баҳс карда метавонад, ин ҳамон 29-0 аст ки яроқи беҳтарини ҳабиб аст. ҷастин Геҷи дар мавриди он ки ӯ ба ҳабиб чӣ гуфт ҳарф зад. ман барои инро гуфтан имконият надоштам, аммо бидон ки ман аз он чизе ки то аз даст додӣ мутаассифам. ту тамоми истеъдодатро истифода бурдӣ то падарат абадан аз ту розӣ бошад, гуфтааст Ҷастин Геҷи дар муқобили ҳабиб шикастхӯрда. шумо медонед ки ҳабиб раунди аввалро бо шикаст хотима бахшид. инро баъдан саҳифаи расмии ташкилоти размии UFC расонаӣ кард. он ҷо гуфта мешавад ки бо ҳисоби доварон ҳабиб дар раунди аввал аз ҳисоби холҳо бой дода буд. ин ҷо протоколи доваронро расонаӣ карданд ки воқеан бо ҳисоби доварон Ҷастин Геҷи аз ҳисоби зарбаҳои мустақим бартарӣ дошт. коршиносон ҳад бар он мезананд ки агар ҳабиб аз рӯи принсип росто рақобат мекард, шояд ки аввалин бохти худро истиқбол мегирифт. шумо медонед ки ҳабиб Нурмагомедов дар баробари падараш мухлиси ашадии дастаи Спартаки Москва аст. акнун дар ҷавоб чӣ гирифт? эҳтироми махсуси дастаи Спартак аз футболбозонаш сар карда то президенти бошгоҳ Леонид Федун. шумо агар донед ҳамон рӯзе ки ҳабиб рақобат дошт, дастаи Спартак низ муқобили дастаи Краснодар бозӣ дошт ва москвагиҳо дастаи Краснодарро бо ҳисоби 3-1 шикаст доданду ба яке аз сарсупурдатарин мухлисашон мухлисӣ карданд. онҳо баъди бозӣ ҳама якҷо сарҷамъ тавассути телевизион рақобати ҳабибро тамошо карданд ва аз хурсандӣ худро ба осмон партофтанд. хулас президенти
бошгоҳ Леонид Фидун гуфтааст ки Ҳабиб легендаи рақобатҳои омехта шуд. Барои рақобати ӯ бачаҳо баъди бозӣ хоҳиш карданд ки парвози ҳавопайморо дертар баромонанд то рақобатро тамошо намоем. Агар Ҳабиб карьераи худро ҷамъбаст намекард, ман пешниҳод мекардам ки рақобати ӯро дар майдони Спартак баргузор мекарданд. бо боварии то мегӯям ки ин рақобат беш аз 50 000 мухлисро ба ҳам меовард, гуфтааст Леонид Фидун. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.